шояд арзонтар бошад. барои ҳамин сабаб аз тариқи Узбекистон ва Самарқанд метавонанд раванд ба 1000. дар бораи хизматрасониҳошон ягон шунавиде ки ё беҳтартара ёки ин тарафа интихоб мекунанд? ман шунидам ки беҳтар аст ва арзон аст. бале, ман шунидам хеле. ҳам беҳтар аст, роҳбаландаш ҳам беҳтар аст, ҳам арзон аст. шояд ҳамин як сабаби ҳамин арзонтарак будани ҳамин хароҷотҳои ҳаҷи ҳамин кишвари ҳамсоямон бошад. лекин агар ки мо набиен як андеша кунем, ҳамин моли арзон, ҳар як кори арзон вай сифат надорад. баъд ба ҳамин корҳо гирифтор мешаванд. унҷода гуфти вожаҳои имрӯза гуфти рӯзҳо кидат мешаванд. ине михел дар фиреб меафтанд, дар дасти қалобо мезананд. инҷода ҳамин фирмаҳои сайёҳии ҳамин кишвари мо Тоҷикистон кам нестанд. ҳамино фаъол шаванд. ҳамино фаъол шаванд. бигузор ки ҳамин як сум ду сум арзон кунанд, як коре кунанд ки мардум ба ин фирмаҳои дохилии ватанӣ хидмон рӯ биёранд. на сармагзарӣ дар хидмон шавад, фоида дар хидмон шавад. ин ман ҳам хеле андеша дорам. то ташкил рафтана хай каме азоб мекашӣ, каме душворӣ мекашӣ, чун роҳ ҳаст. иҷа хубтар аст барои шахсе ки масалан пул дора, метавонад душанбе парвоз кунад. шахсе ки мехоҳад ки эконом кунад, пулша буҷетш камтар аст, метавонад ки чез Узбекистон барава масалан арзонтарак. масъалаи ҳамун ширкатҳое ҳастанд ки арзонтар вай одаморо сафарбар мекунанд. ба фикри ман ҳамин хеле ки ба воситаи ҷумҳурии ҳамсоямон бештари одамо ба сафари ҳаҷ омодагӣ мера ҳаҷ мекунанд меояд. худам пурсидаӣ будам, гуфтанд $5,000-6,000. минимальная сумма, а максимально то $10,000 да. ҳаҷи фарзӣ, ҳаҷи умраям. ак ман ниятдорум хидмам рафтанда да. Аз тариқи Тоҷикистон ёки аз тариқи Узбекистон? ака рай осонтар, рай арзонтар. балки рай арзонтар через Узбекистон. пешниҳод мекунам ки арзонтар шавад, шаффоф шавад тамом.